хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 7 сентябр дар Паём ТВ. Тоҷикистон бо 101 кишвари ҷаҳон тиҷорат кардааст, аммо дар равобити тиҷоратии 91 кишвар воридот нисбат ба содирот зиёд аст. Илова бар ин, аз 58 кишвари ҷаҳон танҳо воридот анҷом дода шуда, содироти мол нест. ҳаҷми гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон дар 7 моҳи соли ҷорӣ беш аз 4 миллиарду 100 миллион долларро ташкил дода, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 16.5% ё 584 миллиону 900 ҳазор доллар зиёд мебошад. ба иттилои хабаргузории Авесто, тавозуни савдо манфӣ буда, беш аз 1 миллиарду 400 миллион долларро ташкил дода аст. воридоти мол дар ин давра беш аз 2 миллиарду 700 миллион долларро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 25.2% ё 559 миллиону 200 ҳазор доллар зиёд мебошад. содироти маҳсулот низ 1.9% ё 25 миллиону 700 ҳазор доллар афзуда, беш аз 1 миллиарду 300 миллион долларро ташкил дод. дар миёни ин кишварҳо Туркия, Белгия ва Швейтсария ҳастанд, ки умдатан фулузоти қиматбаҳо, алюминий ва нахи пахта ба онҷо содир мешавад. дар ин муддат Тоҷикистон аз 101 кишвари шарики тиҷорӣ аз 58 кишвари ҷаҳон коло ворид карда, аммо ба онҳо чизе содир накардааст. нархи як қатор маҳсулоти хӯрокворӣ аз ҷумла орду, равған ва шакар дар Тоҷикистон як каме поин рафт. дар муқоиса бо аввали моҳи август, як халтаи 50 килоии орди навъи якум дар ярмаркаҳои Душанбе аз 360 сомонӣ то ба 290 сомонӣ фаромад. дар бозорҳо бошад, ҳоло нарх то 340 сомонӣ арзон шуд. тибқи мониторинге ки хабаргузории Азапилюс кардааст, як халта орди навъи дуюмро вобаста ба истеҳсолкунанда Тоҷикматлубот бо нархи 230-260 сомонӣ фурӯхта, дар бозорҳо он то 310 сомонӣ нарх дорад. як халта орди дурушти истеҳсоли маҳаллӣ 210 сомонӣ арзиш дошта, дар бозорҳо нархи он аз 240 сомонӣ зиёд нест. нархи 5 литр равғани растанӣ аз 140 сомонӣ то 125 сомонӣ поин рафта, дар ярмаркаҳо 5 литр равған 110 сомонӣ фурӯхта мешавад. 1 кило маснуоти макаронӣ дар ярмаркаҳо 7 сомонӣ, дар мағозаҳо 10-12 сомонӣ мебошад. шакар 9.5 сомонӣ, дар мағозаҳо бошад 10-11 сомонӣ фурӯхта мешавад. гӯшти гов дар ярмаркаҳо 55 сомонӣ барои 1 кило ва дар бозор 63 сомонӣ нарх дорад. аммо дар ярмаркаҳо гӯшти босифат нест ва онро дар бозор бо арзиши 67-70 сомонӣ харидан мумкин аст. сабаби поинравии нарх ба маҳсулоти асосии хӯроквориро мақомот зиёдшавии захира ва воридоти онҳо ва ба маҳсулоти кишоварзӣ мавсими ҷамъоварии ҳосил рабт медиҳанд. аз 6 сентябр сар карда арзиши билети қатораи Душанбе-Тошканд-Душанбе 20% поин шуд. ин тасмим дар пайи гуфтугӯи намояндагони ширкатҳои роҳи оҳани Узбекистон ва роҳи оҳани Тоҷикистон гирифта шудааст. қатораи Душанбе-Тошканд аз 20 июни соли ҷорӣ ба гардиш даромад. дар сомонаи роҳи оҳани Узбекистон арзиши билети Тошканд-Душанбе наздики 44 доллар нишон дода шудааст. фосилаи байни Душанбе ва Тошканд 916 километр аст. қатора ин роҳро дар 21 соат тай мекунад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллӣ сомонӣ барои имрӯз 7 сентябри соли 2022 муқаррар кард. қурби расмии 100 рубли Русия дар Тоҷикистон ба 16 сомониву 45 дирам баробар шуд. бонки миллии Тоҷикистон қурби 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро 1024 сомониву 38 дирам ва 100 евроро 1011 сомониву 37 дирам барои имрӯз муқаррар кард. нархи нафти хом. нархи миёнии ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Лондон 92 доллару 85 сент муомила шуд. нархи миёнии ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью Йорк 86 доллару 83 сент муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон имрӯз як каме арзон шуд. субҳи имрӯз нархи як унсияи тилло 1702 доллару 61 сент муомила шуд.